Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ баргузор гардид, ки дар он ду варзигари тоҷик бо рақибони худ вохӯрда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. Муҳаммад Наимов бо Филиппе Лима, Муин Ғафуров бошад бо Кюнг Хоканг. Мо ин чорабиниро тарҷума карда ҳозир пешкаши шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад, ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед, ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед, ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. муҳориба дар вазни 61 килограмм байни Муин Ғафуров ва Кюнг Хоканг. Якум ба саҳна Муин Тоҷик Ғафуровро даъват мекунем. вазни расмии Муин Ғафуров 61 килограмм 690 грамм ва рақиби ӯ Кюнг Хоканг. вазни расмии Кюнг Хоканг 61 килограмм 690 грамм. муҳориба дар вазни ним сабук байни Муҳаммад Наимов ва Филиппе Лима. Якум Филиппе Лимаро ба саҳна даъват мекунем. 65 килограмм 990 грамм вазни расмии Филиппе Лима. ва акнун рақиби ӯ Муҳаммад Хилман Наимов. вазни расмии Муҳаммад Наимов 65 килограмм 990 грамм. дӯстон, хотиррасон мекунем, ки худи турнир аллакай пагоҳ шаб, яъне шаби 22 июн баргузор мегардад ва мо ҳамаи маълумотро оиди пахши мустақим ва соати оғоз шудани турнир дар телеграм-канали худ пешкаши шумо мекунем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа обуна шавед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем. хонободу сарбаланд бошед.